Дорогие друзья, всем привет! Я в Душанбе. Это не в Душанбе, это просто чайхана Душанбе в Москве. Пошли посмотрим сейчас. Чайхана кальянная. Чайхана Узбекистана. Қабулш накард. А? Айтра қабул накард. Чира? Отлично. Чайхана Узбекистана. Чайхана, ресторан, Торис, ресторан. Чинар. Яка Чинор ам будай куйна? Э, бача. Дорогие друзья, здесь Яка Чинар тоже есть. А это як Баку Яка Чинар. Тандыр кебаб. У меня лепешка кебаб. Здесь есть Душанбе, Канибадам, Вахш, Вахш. Поэтому я хочу вот показать вам, что реально есть это. Роха, чойхона Роха. У меня, дорогие друзья, чайхона Роха. Идем дальше. Здравствуйте, мне отправили заявку на Chicken получение. Planet. О, Душанбе. Нашел Душанбе. Входящий исправить. Всем привет, действительно, я нашел Душанбе. В Food City на второй или третий, четвертый этаж, короче, есть вот Душанбе, кафе Душанбе. Да? Дорогой мой друг спит. Да, есть. Вот смотрите, кафе Душанбе. Да, есть. Кафе Душанбе, дорогие друзья, понимаете, сейчас узнаем, что есть там покушать. Впервые вижу, я второй раз уже здесь. Но, нет, первый раз вижу, что да, действительно с названием Душанбе есть кафе. Круто, шакаро. Эхе. Нагу ки Тоҷикистон мерад. Ча мега? Нагу ки Тоҷикистон мерад. Не, не Кулоб мерава, Тоҷикистон не. Медонам чӣ бихӯрем? Не, крутой ба гӯш мехӯред? Қурутоб ба гӯш не я. Як муфти бичора Не я. Салат тамом шуда. Қурутоб хӯрем, қурутоб закончилась. Фатир Здесь- тамом. Ага. Здесь будем сейчас плов по-таджикски. Чой вардан ҳам компот. Компот намехӯрам, компот. Душанбе да ҳам чой меоран, ҳам компот. Мера чӣ меги дигар? Хадамшо чӣ бигем? Чё сказать? Бесплатно чой ё компотуш? Кардаш. Дами чойхона? Дурӯғ ё рост? Нон, чой, ҳама бесплатно. Агар бесплатно бошад, маззаша мебинем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мощный. Компотш мощный буда. Чоиш чӣ қадар? Лимон чой наоварди хан? Эҳе, ида дикас, эҳе, ана қазан кабоб. Қазан кабоб нест, и чия? Тандыр кабоб. Намехӯрӣ? Ош меорам адо. Гуфтум, ира бихӯрем, баъд ош меорам. Ман ира чӣ хел мехӯрам боша? Чанд қарша дар кор тай бихӯрам, дальше ба ош мехӯрам. Ина диди, гуфтум ки гап хича мекунад. Донам ош мехӯрда, ман инера мехӯрам. Ира чӣ хеле мехӯрӣ, корча порчаш ку? Всего доброго, дорогие друзья. Ждите нового видео в нашем канале.